Ва акнун додарак, хоҳараки хеле зебои мо, ширини мо омаданд. Акнун фурсати он расидааст, ки сипосномаҳои хеле зебои толори зебои Сумайя Арабкаро ба ҳунармандоне, ки дар инҷо албатта аз рӯи эълонҳову аз рӯи эҳтироми баланд даъват шуданд, Зайнураҷон ва Сарбиноҷони азиз, бидиҳем. Тӯҳфаҳо ва сипосномаҳо аз ҷониби апаи зебои мо, апаи Умедабону, роҳбари толори зебоии Сумая Арабка. Зайнуро пулдо шумо бидед, ба фикрам, худи худатон на иштибоҳ намешавад, агар инро ба шумо бидиҳем. Марҳамат, Сарвиноз Юсуфе, хонуми хеле зебо, ана ин тӯҳфаҳо ва ҳамчунин Каром визажист, Каром ки ҳамин 20 гулдухтари зеборо оро доданд, ба Каромҷони сипосномаи махсус ва як тӯҳфаи арзанда. Ташаккури зиёд барои ҳузури хеле зебоятон. Аз омаданатон, ба фикрам, пушаймон нестед. Санъаткорам бе ҳама ҷо бояд бо табассум, чун ин қадар одамои хеле чеҳраҳои шинохта ҳама сарҷам омадан. Умедвор ҳастам, ки як шоми хубе буд. Ташаккур барои ҳузури зебоятон ва барои ҳамин додараку хоҳараки ширини мо низ ду тӯҳфаи дигар аст. Ташаккур, ташаккур, Сарвиноз ва Зайнураи зебо. Ва ин додараку хоҳараки хеле ширини мо низ ана куклача ва ана мошинча. Ташаккур барои ин гулдухтарони зебо.